салом ҳамватанони азиз, фарзона ҳастам бо шумо. анёҳасаи ёробон, фарзонаим нида. имрӯз дар сартосари тоҷикистон истиқлолияти ватанро бо дастовардҳои арзанда, бо шукӯҳу шаҳомати зиёд ҷашн гирифта истоданд. ватани маҳбубам, ватани азизам ид дорад. мо тамоми фарзандони ин ватан ва берун аз он дар ҷашни истиқлолияти азизамон шодӣ шарик ҳастем. истиқлол тоҷикистонро ба ҷаҳон ва ҷаҳонро ба тоҷикистон пайванди ногусастанӣ бахшид. бо рушд ва таҳкими суботи сиёсӣ ва истиқлоли давлатӣ ҷомеаи ҷаҳонии тоҷикистонро ҳамчун кишвари ташаббускор ва давлати сулҳхоҳи сайёра эътироф намудааст. имрӯз нақш ва ҷойгоҳи ҷумҳурии тоҷикистон таҳти иродаи сиёсии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар таъмини сулҳи ҷаҳонӣ хеле бузург аст. истиқлол барои мо рамзи пойдории давлат, ҳастии миллат ва шарафу эътибори тоҷикистони азизамон мебошад. ҳифзу таҳкими истиқлоли давлатӣ ин падидаи нодири таърихи рисолати пурифтихори шаҳрвандии мост. ватанро бо ҷон, бо дил, бо хун бояд дӯст дорем, эътироф кунем. гарчанде берун аз ватан ҳам бошем, ба шодӣ, ба хушбахтии ҳамватанонамон низ мо шарик ҳастем ва ҳамеша дуогӯи он ҳастем ки чашми душманони ватанамонро кур гардонад ва дӯстонашро пурзур. бо шарофати пешвои миллат имрӯз мо ҷавонон метавонем ба хориҷи кишвар сафар намуда дониш омӯзем, кору зиндагӣ намоем. бо шарофати пешвои миллат ватани моро дар тамоми ҷаҳон мешиносанду ҳурмат мекунанд ки яке аз онҳо давлати пурқудрату пешрафта Кореяи Ҷанубӣ. мардуми Кореяи Ҷанубӣ низ дар шодии мо, дар хушбахтии мо низ пайвастанд ва бо табрикоти ширини худ каме ҳам бошад табамонро волида мегардонанд. 타지키스탄 독립을 축하드립니다. 타지키스탄 독립을 축하합니다. 타지키스탄 독립날을 축하합니다. 타지키스탄 독립날을 아싸로 안녕하세요. 진짜 이거 뭐야? 축하합니다. 잘한다. гарчанде мо ғарибон дар чунин рӯзҳои хуш дар ватани азизамон ҳам набошем, ҳамеша бо дил, бо ҷон, бо хун ва бо сӯз дар ёди ватан ҳастем ва бо ин марди худо ки дар ободии ватан нақш дорад шукрона мекунем. инчунин даст ба дуо мекунем то ӯро, ватанамонро ва тамоми ҳамватанонамонро дар паноҳаш нигоҳ дорад, аз чашми душманони бадхоҳ паноҳ дорад. кист сарсупурдаи ватан? ману туем, ману туем. он ки дӯст дорад ин чаман, ману туем, ману туем. манам доротарин одам, ватан дорам, ватан дорам. ками худро нагӯям кам, ватан дорам, ватан дорам. меҳру садоқат ба ватан омили муҳими пешрафту тараққиёт аст. пас ҳамватанони азиз, бо ҳам муттаҳид шуда аз як гиребон сар бароварда давлату миллатамонро обод гардонем, то боз ҳам ватану миллатамонро дар сартосари дунё муаррифӣ намоем. мо метавонем، мо метавонем, мо метавонем.